дуруд мегӯям ба шумо тамошобинони азиз. нашри навбатии барномаи хатсайрро аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешниҳоди шумо менамоем. дар ин хатсайр мо тасмим дорем ҳамроҳи ширкати сайёҳии ватани Амиртур ба шаҳри Левакан сафар намоем. ҳамин тавр бо ҷамъ шудани ҳамроҳонамон хатсайри қариб 80 нафараи мо тавассути 5 адад микроавтобусҳо роҳ ҷониби шаҳри Леваканти вилояти Хатлон гирифт. раҳу-раҳ сайёҳон аз тамошои манзараҳои гирду атрофи шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат ва Норак ҳаловат бурда аксҳои хотиравӣ мегирифтанд. махсусан обанбори аз ин минтақаи бозорчаи роҳи Норак ки аз он намои зебое ба обанбори Норак кушода мешавад, моро бетараф нагузошт. нақлиёти мо ин ҷо қарор гирифт ва чанде мову ҳамроҳонамон ба тамошою аксбардории ин гӯшаи нотакрори табиат ки дар фасли баҳор тамоми зебоии худро ба намоиш гузошта буд, пардохтем. бисёре аз сайёҳон ба ин минтақаи Тоҷикистон маротибаи аввал аст ки омадаанд ва бешубҳа ҳоло дар ҳайрат афтодаанд. дарахтони гулкардаи зебои атроф, мавҷи нарми шамол ва чашмони пур аз ҳайрати ҳамроҳонамон ҳама як лаҳзаи ҷолибу пур аз таъсиротро мемонд. сипас роҳи мо ба самти ноҳияи Данғара идома ёфт. аз ин қисмати роҳ нақлиёти мо ба тарафи рост гашт ва пас аз чанде роҳ рафтан бо тавассути роҳи навбунёди Данғара бохтар мо ба заминҳои васеъ ва теппаҳои лолазори шаҳри Левакант расидем. биандагони азиз, инак баъд аз тай кардани бештар аз 150 километр ба ҷануби шаҳри Душанбе мо расидем ба шаҳри Левакант. яъне аниқтарш ба ҳамин майдони кушод ки аз роҳи калони шоҳроҳи асосии Данғара то ба ин ҷо тахмин 50 километр дигар роҳ мемонад ва ногуфта намонад ки дар ин ҷо ҳамроҳи мо бештар аз 50 нафар сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат моро ҳамроҳӣ доранд ва тавре ки инҷо мебинед манзараи хеле ҳам зебои сабзпӯшу гулпӯш пеши чашмони мо доман густурдааст ва сайёҳон аз ин ҳама лаззат мебаранд ва расму наворҳои хотиравӣ мегиранд. барномаи мо ҳанӯз идома дорад, моро ҳамроҳ бошед. ин макон ки бо муҳаббат аз ҷониби табиат ранг дода шудааст, ба мисли саҳнае буд ки баҳор онро дар беҳтарин саҳнаорои худ ба намоиш гузоштааст.
мо аллакай ҳис мекардем ки хотироти пур аз таҷриба ва эҳсосоти тозае дар пеш дорем. тавре маълум мешавад, ин макон аллакай ба мавзеи тамошою сайёҳии сокинони маҳалҳои гирду атроф табдил ёфтааст. ин буд ки ғайр аз гурӯҳи қариб 80 нафараи мо дигар сокинон низ барои истироҳат омада буданд. мавзе либоси сабзу сурх ба бар карда ҳоло ба тамошогоҳи сокинону меҳмонон аз дохил ва хориҷи мамлакат табдил ёфта буд. ман аз хуҷанд омадам. ин ҷо хеле зебо аст. ҳаво низ бисёр хуб аст. аз аввал камтар борон борид, аммо ин таровати гулҳоро боз ҳам зиёдтар гардонид. ҳамааш ба ман аз ин саёҳат бисёр писанд омад. бори аввал аст ки ин қадар гулҳои зиёди лоларо мебинам. дафъаи гузашта ба ноҳияи 5 рафта будам. он ҷо ва ин ҷо ҳам хеле зебою нотакрор аст. ҳавои тоза, арғушти гулҳо ба самти шамол ва садои хандаю бозӣ фазоро пурра ба як саҳнаи афсонавӣ табдил дода буд. ин ҷо дигар танҳо як гӯшаи хушманзара нест, як истгоҳи эҳсосот аст, як маконе ки меҳмононро аз дохилу хориҷи мамлакат ҷазб мекунад, то табиатро на танҳо бубинанд, балки эҳсос kunand. ман ҳамроҳи модарам барои тамошои лолазор ба Ливаканд омадам, ки гулҳо хеле зебо ва бисёр шукуфтаанд. онҳо чунин зебою диданӣ ҳастанд, ки шумо худро дар як афсона эҳсос мекунед. дар ин ҷо барои истироҳати хубу хотирмон доштан ҳама чӣ вуҷуд дорад. пештар ман чунин лолазори зиёдро ҳеҷ гоҳ надида будам ва ба ман ҳамааш писанд омад. ҳангоми сайругашт роҳбалад амир қоидаҳои риояи тозагӣ ва ҳифзи табиатро ба меҳмонону сайёҳон фаҳмонд. гуфта шуд, ки ҳангоми сайругашт танҳо аз роҳҳои муайяншуда истифода бурда ба тозагӣ риоя намоянд, то ҳангоме ки дигар нафарон барои тамошою истироҳат ба ин ҷо меоянд, зебоии табиатро халдор ношуда дарёбанд. баъд аз ин сайёҳон гурӯҳ ба ҳар гӯшаю канори теппа баромада ба тамошою аксу наворгирӣ машғул шуданд. аз камчатка барои тамошои тоҷикистон ва ана ин майдонҳои гулзор омадам. аллакай дар тоҷикистон дар Кулоб, Бохтар, Хуҷанд ва Бадахшон будам. ба ман инчунин бештар дар ин ҷо фарҳанг ва тарбияи мардум писанд омад, ки доим бо муомила ва омодаи кӯмак ҳастанд. иқлим ҳам хеле хуб аст. ба ман гуфтанд, ки тобистон ин ҷо хеле зиёд гарм мешавад. ҳоло фасли баҳор аст ва ҳаво низ салқин мебошад. ин гуна хатсайрҳо имкони хубеанд барои чанд вақт дур шудан аз шар ва ғутавар шудан дар ин олами зебоӣ. ман шахсан лолазорро маротибаи аввал дар умрам мебинам. атроф ҳама сарсабз ва аз дур кӯҳҳо намоёнанд. дар оянда ният дорам боз ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон ба сайру тамошо равам.
дар доираи хатсайр ҷиҳати боз ҳам рангорангӣ ва аксҳои табиӣ бардоштан аксарият куртаю ҷома ва тоқиҳои гулдузию атлас ва гулдор пӯшида буданд. онҳо соатҳои тӯлонӣ миёни заминҳои кушоду лолазор гаштанд, бо завқ аксу навор гирифтанд ва бо дилу рӯҳи болида аз ҳар нафаси баҳорӣ лаззат бурданд. ин буд як рӯзи хотирмон, рӯзи истироҳат ва шиносоӣ бо як гӯшаи нотакрори Тоҷикистон. маротибаи дуюм аст ки ман ба тамошои лолазор ба шаҳри Леваканд меоям. ин ҷо манзараҳои хеле зебо ва ҳавои тоза дорад. ман тавсия медиҳам ки дигарон ҳам барои тамошо ва дур шудан аз шебу фарози шаҳр ба ин гуна ҷойҳои зебо биёянд, зеро ин ҳам барои нигоҳ доштани саломатӣ ва ҳам барои рангорангии ҳаёт кӯмак мекунад. инчунин ман ба Искандаргул, Аҷуб, Сиёма ва Ромид низ барои тамошо рафта будам. пас аз ин ба сайру гашти сайёҳон дар лолазори Леваканд савор шудан ба аспҳои маҳаллӣ ҷазобияти дигар бахшид ва роҳ рафтан бо асп дар миёни замини васеи лолазор воқеан як афсонаеро мемонд. пас аз ин дар қисмати дигари хатсайри имрӯза ба шаҳри Леваканд ба меҳмонону сайёҳон бахусус ба наврасон аз тарафи роҳбаладон чунин бодбаракҳои рангобаранг дода шуд ки идомаи сайру гаштро барои наврасону ҷавонон боз ҳам шавқовар гардонд. мо ҳамроҳи модарам қариб ҳар ҳафта ба ҳар минтақа барои сайру саёҳат меравем. ҳоло мо ба Леваканд омадем ва дар ин ҷо гулҳои лола бисёр, шапалакҳо ва сангпуштҳоро дидем. ин як саёҳати оддӣ не, балки як сайру гашти орзуҳост. бодбаракҳои рангоранг ба осмон мепариданду бо боди баҳорӣ арғуш мерафтанд. сайёҳон бо чеҳраҳои пуртабассум дар баландии теппа бозӣ мекарданд ва ин лаҳзаҳоро ҳамроҳонашон бо завқ аксу навор мегирифтанд. офтоб низ гӯё шодии моро ҳис карда буд. аз паси абрҳо берун омаду рӯшноӣ ва гармиашро ба теппаҳои лолазори мо тақдим намуд. ҳаво тоза, осмон кабуд ва саҳнаи рангоранги бозии бодбаракҳо фазоро ба як манзараи ҷолибу ҷаззоб табдил дода буд.
Живу первый год. соли аввал аст ки дар тоҷикистон зиндагӣ дорам. кишвари хеле зебост. имрӯз барои истироҳат ба саёҳат омадем. аз он чӣ ки аз ин саёҳат интизор доштем, зиёдтар зебоӣ, мафтункунанда ва таассуроти хуб бардоштем. манзараҳои ин ҷо мисли як акси зебои табиат аст ки онро шумо дар ҳақиқат бо чашм мебинед. вақте ки ин ҳамаро худатон дар воқеият мушоҳида мекунед, эҳсосоташ тамоман дигар гуна аст. бори аввал ман ба тоҷикистон омадам. аз муносибату меҳмоннавозии мардуми тоҷик дар ҳайрат омадам. ба яке аз осоишгоҳҳо дар ин муддат барои табобат рафта будам. роҳҳои табобат дар осоишгоҳ ҳам барои ман ғайриоддӣ буд. обозӣ дар оби минералии шифобахш. дар пойтахт шаҳри душанбе ҳам будам. шаҳри ниҳоят зебо аст. махсусан бинои бо ҳашамати парлумони тоҷикистон, меъморияш мисли афсонаҳост. ман фикр дорам ки тоҷикистон кишварест барои омадан ва зебоиҳояшро кашф кардан. Страна, куда надо приезжать. ин лаҳзаҳо шодӣ, ханда, бозии гурӯҳӣ ва ҳамнафасии сайёҳону меҳмонон гӯё алоқамандии ногусастании табиат ва инсонро таҷассум мекард. ва ҳамин тавр хатсайри мо дар шаҳри леваканд, сафари пурмаъно, рангоранг ва хотирмон бо як ҷаҳон таъссуроти рангин ва рӯҳи болида ба анҷом расид. ҳар як нафар меҳмону сайёҳ аз ин рӯз чизе барои хотира дошт. як акс, як навор, як ханда, як тамошо ва эҳсосе ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад шуд. мо соле як ё ду маротиба дар мавсим ба ин минтақа хатсайр ташкил мекунем, зеро лолаҳо зуд гул карда ҳамчунин зуд пажмурда мешаванд. ин мавсим каме барвақттар ҳаво гарм шуд ва барои ҳамин ҳам вақти ташкили хатсайрҳо ба ин ҷо барвақттар оғоз ёфт. таваҷҷӯҳ ба мавзеъ миёни сайёҳон зиёд аст ва барои ҳамин кӯшиш мекунем ки ҳарчи бештар дӯстдорони табиат ва зебоии рангорангии фасли баҳорро ҷалб намоем. инчунин ба ин ҷо сокинону меҳмонон мустақиман барои истироҳату тамошо меоянд. дар маҷмӯъ барои ҳамаи нафароне ки ба чунин мавзеъҳои саёҳатбоб сайру гашт меоянд, аз худатон партоб боқӣ нагузоред, чун шумо ҳусни табиатро бо ин роҳ коста месозед ва дигар одамоне ки барои тамошо меоянд, табашон баръакс аз истироҳат хира мешавад. дар мавриди роҳ рафтан бо пайроҳои аллакай муайяншуда низ ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки майсазору гулҳоро поймол насозанд.
биандагони азиз, агар мехоҳед ки истироҳати бофароғат ва таби хушу болида барои оғози ҳафтаи корӣ дошта бошед, пас ба шумо низ тавсия медиҳем ки ба сайри кӯҳҳо ва манзараҳои дилфиребӣ меҳан раведу бо дӯстону наздиконатон якҷоя ҳаловат баред.